салом дӯстон, ба канали мо хуш омадед. Дар видео лайк бисоред ва мо оғоз мекунем. Рафтем. дӯстон, ба хотири моҳи шарифи Рамазон сехи мо тахфифи калонро эълон мекунад. акнун пойафзулҳое ки нархаш 3500 рубл буданд, шумо метавонед ҳамагӣ бо нархи 2500 рубл дастрас намоед. ҳама пойафзулҳо аз чарму замши тоза истеҳсол шуда ба ҳама шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон доставка карда мешаванд. чунин тахфиф дар як сол як бор мешавад. фурсатро аз даст надиҳед. барои фармоиш дар ватсапи рӯи экран бода нависед. инчунин силкаи телеграм-канал дар зери видео аст. ҳазорон мухлиси ММА дирӯз дар як стадиони калони футбол ба як овоз ба варзишгари машҳури тоҷик Муҳаммад Наимов паём расонида чунин гуфтанд: ассалому алайкум, Муҳаммад Наимов, иншааллоҳ чемпиони, шери нари майдони. ёдоварз мешавем ки Муҳаммад Наимов 24 феврал дар созмони UFC Fight Night тавонист дар 44 сонияи раунди аввал ҳарифи худ Эрик Силваро бо нокаути техникӣ шикаст диҳад ва сеюмин пирӯзии пайдарпайро дар ин созмони бонуфуз пайдо кунад. ҳоло бошад моҳи шарифи Рамазонро варзишгари тоҷик дар ватан дар канори наздикону пайвандон гузаронида истодааст ва мо бошем бозгашти ӯро бесаброна интизор хоҳем шуд. чемпиони собиқ UFC дар вазни сабук Чарлз Оливера ки камтар аз 3 ҳафта пас дар рақобати довталабон бо Арман Сарукян муҳориба мекунад, дар бораи изҳороти Сарукян ки ваъда дод ӯро дар даври аввал нокаут мекунад чунин гуфт: вай бояд бо худ эътимод дошта бошад ва бояд сазовори эҳтиром бошад, аммо ман дар бораи он чизе ки ӯ мегӯяд фикр намекунам. суҳбатҳои ӯ як қисми бозӣ мебошанд. ӯ мекӯшад ки маро асабӣ созад, аммо ман танҳо ба он чизе ки дар дохили қафас бояд анҷом диҳам фикр мекунам. ёдоварз мешавем ки муҳорибаи Чарлз Оливера ва Арман Сарукян 13 апрел дар UFC 300 дар Лас Вегас баргузор мешавад. варзишгари тоҷик Сарварҷон Ҳамидов дар ҳаҷ қарор дорад. дар ин бора худи варзишгар бо гузоштани аксаш дар Инстаграм хабар дод ки мо аз даргоҳи худо талабгори он ҳастем ки ҳаҷи кардааш ба даргоҳи офаридгор қабул гардад. бояд гуфт ки варзишгари мо як ҳафта пеш дар лагери Таиланд барои муҳорибаи навбатиаш тайёрӣ медид. то ҳол ҳарифи варзишгар аниқ нест. расман Шараф Давлатмуродов ба созмони LFA шартнома имзо кард. аъзои шартнома размкори мо 3 муҳориба дар ин созмон бояд гузаронад. худи Шараф изҳор кард ки созмон барои ӯ он шартҳоро муҳайё карданд ки монанд аст ба Беллатор. Шараф Давлатмуродов: ман бо LFA шартнома дар 3 муҳориба имзо кардам. баъд аз 2 муҳориба метавонам барои камарбанд биҷангам. ҳозир он ҷо қаҳрамон Азамат Бекоев аст ки ӯро мешиносам. то он вақт ӯ меравад ва ман барои камарбанд меҷангам. нақша дорам камарбандро гирам, медиаи худро баланд бардорам ва ба UFC гузарам. барои ман чи Беллатор, чи UFC, чи LFA фарқе надорад. муҳим он аст ки пули хуб диҳанд. барои он ки ман 32 сола ҳастам. дар ин сину сол ту мехоҳӣ биҷангиву маблағи хуб ба даст орӣ. орзуи ҷавонӣ номро дар таърих навиштан ба нақшаи дуввум мегузарад, чунки оила фарзанддор мешавӣ. қайд бояд кард ки дар ин созмон размкори мо Муин Ғафуров камарбандро соҳиб ва қаҳрамон шуда буд. дӯстони азиз, дастгирии шумо пештрави мо аст ва мо низ дар ин ҷо хайру хуш мекунем бо шумо то видеои навбатӣ ва шумо бошед бо лайку комментарияҳои худ моро дастгирӣ намоед.